хонаи фурушӣ дар чораҳаи Пештара бозори Ҷал-Ҷам. Ду хонага мебошад бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои Новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали дом тиҷей зан зада пурсон шавед. Марҳаман набормона шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо дар омадгоҳи хона мебошад. Дӯстони азиз, ин прихожа, роҳрав аст, ошхона, ду ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамон. аз ошхона шурӯъ мекунем.